нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд ба шумо дорои алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин доруҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. Аз номи юристи ҷой муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Мо имрӯз дар бораи мавзӯи бозкушоии парвозҳо байни Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат мегзаронем. Яъне ки мо як чандин рӯз пеш ба шумо хотиррасон карда гуфтем ки Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия барои бозкушодани парвозҳо мулоқот гузарониданд ва чӣ шарту шароитҳо Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кард. Айни ҳол мо нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунед. Ва бародарони азиз, ногуфта намона ки филмеро ки мо ба шумо тавсия дода будем, худованд розӣ боша, пагоҳ, яъне ки рӯзи шанбе пешкаши шумо мегардонем ва аз шумо хоҳиш мекунем ки филма дастгирӣ кунем, ба дигарорам низ равон кунем то тамошо кунанд. Баҳри шумо мо кӯшиш ва заҳматҳои зиёдмона рӯз то рӯз зиёдтар мегардонем. Айни ҳол нусхаша мехонем, гӯш кунем. аз Федератсияи Россия барои арзёбии вазъи беморӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон як комиссияи босалоҳият меояд ва дар сурати тасдиқ намудани барои набудани беморӣ дар ҷумҳурӣ масъалаи вуруди шаҳрвандони кишвар ба Федератсияи Россия бознигарӣ хоҳад шуд. Бо фиристодани як комиссияи босалоҳият ва аз назар гузаронидани вазъият масъалаи вуруди шаҳрвандони Тоҷикистонро бознигарӣ мекунанд, гуфт вазири меҳнати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Бояд қайд кард ки Русияву Тоҷикистон аз моҳи марти соли 2020 парвозҳои худро баста карданд бо сабаби беморӣ. Қатъи парвозҳо сабабгори он шуд ки даҳҳо ҳазор муҳоҷирони Ҷумҳурии Тоҷикистон натавонистанд барои кор ба Федератсияи Россия сафар кунанд. Дар ҳамин ҳол вазири меҳнат таъкид дошт ки аз ширкатҳои Федератсияи Россия барои ба кор таъмин намудани муҳоҷирони меҳнатии Тоҷикистон дархости зиёд гирифтанд, вале ба сабаби баста будани марзҳо ва мунтазам набудани парвозҳо ва иҷозати вуруд надоштани шаҳрвандони аксари давлатҳо иҷрои ин кор ғайриимкон аст. Ва ногуфта намона, бародарони азиз, ки мақомоти Федератсияи Россия низ чунин эълон намуд ки махсус аъзои комиссия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. Яъне мо чанд рӯз пеш видео карда гуфтагӣ будем ки аъзои комиссия равон мекунад барои номнавис кардан ва бурдани шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. Ва айни ҳол аъзои комиссияе ки мо гуфтастем и дигар аъзои комиссия, яъне барои мавҷуд набудани беморӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Ҷумҳурии Тоҷикистон аз Федератсияи Россия мутахассисони бо салоҳият меоянд ва мақсад проверка мекунанд, мебинанд ки беморӣ агар дар ҳақиқат набоша ва баъдан марзҳоро кушода мекунанд. Ногуфта намона ки ин пешниҳод аз ҷониби Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия шуд, вале Федератсияи Россия дар ҷавоби пешниҳод чунин қайд кард ки аввалан бояд ба Тоҷикистон табибои худша равон кунад ва у табибо проверка кунанд ки дар ҳақиқат дар Ҷумҳурии Тоҷикистон беморӣ аз байн рафта боша ва баъдан Федератсияи Россия иҷозати парвозҳои худша барои шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз кунад. бародарони азиз, ҳамин буд як камтарак хабар дар бораи мулоқот кардани Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия барои бозкушодани парвозҳо. тӯли ин қадар вақтҳо аз ҷониби Ҷумҳурии Тоҷикистон чандин пешниҳодҳо аллакай ба Федератсияи Россия карда шуд ва боварӣ дорем ки охирон пешниҳодшона қабул мекунанд ва аз Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон меоянд, дар ҳақиқат мебинанд ки беморӣ вуҷуд надорад ё ин ки шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳақиқат пешгирии хуб мекунанд ва баъдан худованд розӣ боша баъди ин пешниҳод парвозҳои мунтазама Федератсияи Россия иҷозат метиҳад. барномамона ҷамъбаст мекунем. видеоҳои нав ва нави моро интизор бошед. агар ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментария саволҳои худтонро равон кунед ва ҳазор раҳмати калон касоеде ки моро дастгирӣ мекунанд ва боварӣ мекунанд. моро ҳам баҳри шумо кӯшиш мекунем. ногуфта намона паго филми мо пешкаши шумо карда мешавад. дар паноҳи Аллоҳ бошед намакаса.
ما دیون برتر که خوارم نبینم مرا فهمیدی؟ روا پای کورچا ما تو که خیلی میشم فقط من میخوام میگم بور کارم کدگیو اگر یه بار بگم من میتونم خیلی بکنی در بالا زن میگیرم فهمیده استی ما باید تجارت خودمان وسیع‌تر کنم. سند توی موندن میگیری بازخو برای تو بخشیدم پای پشت در پیش 4 ساعت خم شدگی همش میخوام در تو بسپارم. با پیش رفتنش مولر در بالای سرمون برای پس کورچا